нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин дорӯҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Имрӯза навори мо, имрӯза ахбороти мо тааллуқ дорад ба муҳоҷирони меҳнатие ки айни ҳол дар Федератсияи Россия қарор доранд. Ба ҳамин хотир бо диққат то охири видео гӯш кунед. Вазорати меҳнати Федератсияи Россия мехоҳад муҳоҷиронро аз мусофиркашонӣ тавассути таксӣ дар қаламрави кишвар маҳрум кунад. Шаҳрвандони хориҷие ки барои кор ба Русия меоянд метавонанд зери маҳдудиятҳои нав қарор гиранд. Манъи фаъолияти дар хадамоти таксӣ. Яъне ки вазорати меҳнати Федератсияи Россия тасмим гирифт ки муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия умуман дар ҳама шаҳрҳои Россия кору фаъолияти таксиронӣ мекунанд, маҳдудиятҳо ба ҳамун шахсиятҳо ҷорӣ кунад. Яъне ки ронандаҳоро аз ҳуқуқ ва кору фаъолиятшон маҳрум карданиянд дар шаҳрҳои Федератсияи Россия. Яке аз вакилони маҷлиси қонунгузории Федератсияи Россия шаҳри Санкт-Петербург Андрей пешниҳод кардааст ки маҳдудиятҳо барои таксиҳо, яъне кору фаъолият мекардагиҳои шаҳрвандои хориҷӣ ворид карда шавад. Ин иқдом қисман аз он вобаста аст ки ронандагони муҳоҷир аксар вақт бехоб ва истироҳат кор мекунанд. Аз ин рӯ аксар вақт рост дар паси чамбар хоб мераванд ва таҳдиди садамаҳои нақлиётиро ба вуҷуд меоранд. Ғайр аз ин аз ҷониби онҳо парвандаҳои зиёди вайронкунии Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия мавҷуд мебошанд. Аз ин рӯ депутат даъват мекунад ки барои маҳдуд кардани шуғли муҳоҷирон дар таксиҳо чораҳо андешида шаванд. Яъне ки мисол чиза овардагӣ ҳастанд, шумо худтон фаҳмидем. Яъне ки мисол ҳамин чиза овардагӣ ҳастанд, чихеле ки мо гуфтем гуфтагӣ ҳастанд ки мақсад вақте яъне мисол ҳамин чиза овардагӣ ҳастанд баҳри муҳоҷирон ки бештари вақт муҳоҷирон дар вақти рондани мошиншон беистироҳат кору фаъолият мекардиянд ва сабаби зиёд шудани садамаҳо дар Федератсияи Россия ҳамин будай аз тарафи муҳоҷирон ва бисёртар боз ба ҳуқуқ вайронкуниҳо даст мезадиянд ва парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати ин гуна шахсиятҳо оғоз карда мешуд. Федератсияи Россия ҳамин чизҳоро мисол оварда ва тасмим гирифт ки рондани таксиҳоро баҳри муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне аз хориҷи кишвар дохили Россия мешаванд, баҳри ҳамво як муддате қад бигардонад. ва баҳри ин қарори нав пешниҳод кардаи вакилони Федератсияи Россия ман шахсан фикри ақидаи худро ҳозир баён мекунам ба тамошобино танҳо. Фикри ақидаи ман оиди ҳамин қарор ҳамие ки на он қадар қарори хубай, ба хотире ки дар инҷа мисол овардагиянд ки муҳоҷирон бехобӣ кашида кору фаъолият мекунанд ё ки дар даруни мошиношон хоб мераванд. И ҳамаш аз сабаби як сомон ба даст овардан. Агар ки ҳамин муҳоҷироне ки дар Россия қарор доранд вайҳо сер ва пир бошанд, аҳли оилашону пулдор бошанд, вайҳо ҳеҷ вақт фикр мекунам дар Федератсияи Россия ба ин корҳо машғул намешаванд ё ки ҷони худшонам дар азоб намемонанду дар даруни мошиношон хоб намекунанд. ин ҳамаш сабаби маҷбур кардани зиндагие. ба ҳамин хотир фикр мекунам ки сайди роҳи ҳамин кор шудан дар кор нест, чунки ҳар шахсияте ки ба Россия сафар мекунад вай аз сабаби маҷбуриша дохил мешавад, аз сабабе ворид мешавад ки зиндагиш тинҷу ором бигзара ва аҳли оилаш серу пир боша. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед. ва пеш аз шурӯъ кардани хондани комментарияҳо мо як чиза ба шумо хотиррасон мекунем ки ҳаррӯза барномаҳои мо якранг, яъне ки як намуд мегзара. ман фикр мекунам ки бисёре аз тамошобинои мо аз ин гуна навораҳо мумкин ки дилгирам шаванд. ба ҳамин хотир мо ба хулосае омадем ки як филм пешкаши шумо бигардонем. ба ҳамин хотир интизор бошем бародарони азиз. иншааллоҳ ки рӯзҳои наздик як филми беҳтарин аз канали юристиҷа пешкаши тамошобинон гардонида мешавад. аз шумо фақат
дастгирӣ ва подписатсия кардан. Акнун гӯш кунед, комментарияҳоро мехонем. Далерҷон Зиёев нависад: акаҷон, як мегуфтен, соз мефаҳмидем. Агар родной братам гражданини Российской Федератсия боша, ман метавонам ба пешаш равам. Пештар меши дар ҳолате ки қонунгузорӣ, яъне ҳукумати Россия иҷоза додагӣ буд ки ин гуна шахсиятҳо вориди Россия шуда метавонанд. Пештар дар ҳамин иҷозатномааш омадагӣ буд ки ба воситаи апа, бародар, падар, модар, умуман ба воситаи ягон хешованд, аҳлу пайванд мешид рафта. Вале мутаассифона айни ҳол танҳо ба воситаи падару модар рафта шидесай тамом. Падар гражданство дошта боша ва дар Россия қарор дошта боша, фарзандаш метавона ки ба воситаи падараш ё ки ба воситаи модараш аз Тоҷикистон ба Россия бирава. Айни ҳол ба воситаи ака, додар ё ки апа, хоҳар рафта намешава. Муҳаммад нависад: салом алейкум ака юрист тиҷей. Агар ҳозир бирай Тоҷикистон вид на жительство дошта бошӣ, аннулировать мешава ё ки не? Ай Тоҷикистон обратно омада метавонӣ ҷавоб тиҳен ака. Албатта ки бо бозгашт карда ба Россия рафта шумо метавонед ва албатта ки аннулировать карда намешава ҳуҷҷатҳои шумо. Ягон монеагӣ ба вуҷуд намеояд. Раҳмоналӣ Зоиров нависад: салом акаи Сорубон, ман метавонам ки праваи фура бихарам ба Россия равам. Илтимос ҷавоб диҳед. Агар ки ту дар ҳақиқат ронандаи фура бошӣ, албатта ки метавонӣ дохили Россия шавӣ. Яъне ки ягон маводҳои ғизо ё ки либосҳо умуман ягон бор агар ба Федератсияи Россия интиқол доданӣ бошӣ, албатта ки мешава. Неъматзода Умарҷон нависад: салом акаи Сорубон, ман метавонам ки бачаи акама дар ному фамилияи худам кунам, не ки метриска дора гудак. Албатта ки ба воситаи ҳалномаи суд шумо фарзандхонӣ мекунен, қонунӣ ба ному фамилияи шумо мегзара ва ҳама ҳуҷҷатгузориҳоша аз сари нав тахт мекунен. Садриддин нависад: акаи Сорубон, як хизмат, доруи дил номерош боша, ака занг занем, илтимос. Бародари азиз, дар ами аввали видео ма ролик шамондагиам, ҳамун рақамошро занг бизанен, ҳама намуди доруҳоро муроҷиат кунен, дастрас карда метавонен. Гулов нависад: салом акаи Сорубон, ма Қиёмиддин, ма чанд бор менависам, ҷавоб наметаҳен, ҷавоб диҳен. Бародари азиз, мумкин саволи такрорӣ бидай, ба ҳамин хотир ҷавоб надодам, вале мутаассифона дар иҷа давоми комментарияда ҳеҷ нависагӣ нестид. Сулаймонов Садриддин нависад: акаи Сорубон, ман Москва рафта метавонам, дар Москва кор дорам. Основания надошта бошӣ, агар наметавонӣ. Ма дар чандин видеоҳом гуфтагиам ки асоси рафтан надошта бошен, рафта наметавонен, вале бисёре аз тамошобино асоса дар ҳамин чиз мебинанд ки дар Федератсияи Россия вайҳо ҷои кор доранд ё ки манзили зист доранд. Ма ин чиза дар назар надорам ки агар шумо дар Россия ҷои кори доимӣ дошта бошен ё ки аз ҷои кортон ба шумо приглашения роӣ кунанд, ин чизҳо асос шида наметавонанд. Асос гражданство шида метавонад, РВП шида метавонад ё ки вид на жительство шида метавонад ё сабаби ягон беморӣ. Ана ҳамин чизҳо танҳо асос мебошанд барои Федератсияи Россия рафтан. Асл навистай: брат, дуюм бора менависам, ҷавоб наметӣ. Ай Тоҷикистон ба Россия чӣ тавр равем? Загранпаспорти тоҷикӣ қатъӣ. Дуюм бор ту навистаиста бошӣ. Ман ба фикрам ки як дусадум бора ки дар ҳамин савол ҷавоб додаистам ва гуфтаистам ки ба загранпаспорти тоҷикӣ намешава рафта, бародар. Алиев Раҳмат навистай: ман бояд чӣ кор кунам ки рафта тавонам? Ягон кор карда наметавонӣ ва рафтарам наметавонӣ. Чизере ки мо қайд кардем, ҳамун чизҳо агар боша, бе ягон монеагӣ рафта метавонӣ. Ва бародаро, хоҳиш мекунам ки дар ҳамин мавзӯъҳо савол бисёр натиҳен, чунки аллакай ман худам шахсан аз ҷавоб додани ҳамин гуна саволҳо дилгир шидагим, чунки ҳар барномаҳо дар бораи парвозҳо, вид на жительство, гражданство 50 та 100 та савол ҳастай ва тамошобинон низ ҳамин гуна дилгир мешаванд аз якранг рафтани барномаҳо. Ҳоло он ки боз ма дар видеоҳом саволҳоро ҷидо мекунам ки ҳамун гуна саволҳоро камтар бихонам. Агар ман ба фикрам ҳамаи саволҳоро бихонам, дар баъди ҳамун тамошобина мезани тезда. Ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки камтар дигаргунӣ дар канали худмон ворид кунем ва филми гуфтагии моро интизор бошен. Иншааллоҳ ки то рӯзои 1 феврала мумкин пешниҳоди шумо карда шавад. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Аз шумо фақат моро дастгирӣ кардан. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.